дар бағал китоби Қуръон дорам, дар чашму рум нишонаи имон дорам. Шукрона кунам ба даргоҳи Худованд, ман миллати тоҷики мусулмон дорам. аввал ассалому алайкум ба кулли мардуми шарифи Тоҷикистон ва хусусан бародару апо ғариб. шуморо як авиакасса, яъне барои билет харидан мисол ман дастур метавам. хайри муҳоҷирон беҳтарин мисол филиале аст ки мисол кор фаъолият кардесай ва бениҳоят мисол бародари нағзай, бачаи нағзай гарант ҳастай. мо ина омадем шукронаи Аллоҳ гузаштаем. 3 соҳаба насиб кардаша пеши Ошанҷон намерасем. бо камера бина буга ки таргои кадом сидаи вот аэропорт. Assalomu alaykum barodaroи азиз. ин айниҳо дидем ки дар аэропорт Домодедов ҳастем. як модара худи фарданс овардем, сур кардем. масалан барои ватан рафтан ёрдам кардем. ба ёрдами ака Абдулло ба ёрдами Instagram да масалан бародаро хати ёрдам кардем. роиш кардем на модар боди баъди 1 соати роҳ рафтан мепараме то тамоҷ нагзаронем. Шай хайп суфта медонем ки мумкин нест. касои да билетҳо дар кора ин номери боло экран ба занг занем билетҳо электронӣ ба тамоми дунё дар шаҳри Москва ушин кӯшиш мекунем ки ҳаматонро ёрдам кунем бо омадани хои роҳиёитон. бародари азиз ҳаракат мекунем. дастгирии фаромӯш агар Худованд ҳаматон биёмоша. салому алайкум.